Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Аммо баъд, саломи дуруди бепоён ба тамошобинони азиз ва касоне, ки моро тамошо мекунед ва пайваста шуда боз ҳам моро тамошо мекунед. Инак, хуш омадем ба канали Асри 20, нури дида, тоҷи сар. Дӯстони азиз, чӣ хеле ки қайд карда гузаштем дар видеои ояндамон ва видеои имрӯзаи мо дар бораи канал фурӯшӣ меравад. Дута канали фурӯшӣ дорем, дӯстони азиз: якташ монетизатсия гиронай, як дигариш без монетизатсия, соатош буд шидагиай, айдаш бурӯй рӯй мекунӣ. Дӯстони азиз, монетизатсиягирон 1720 подписчик дора, спонсорство дора, канал ягон айб надора, нархи канал 25 000 рубл. Хоҳишмандон метавонанд дар номерое, ки дар экран дида истодаен, муроҷиат кунед. Имо, Ватсап 24 соат гиронай ва ссылкаи ҳамин видео дар комментария закрепить карда мешавад. Мегузарем ба қисми дуюм. Дуюмин канали фурӯшии мо, дӯстонони азиз, подписчикои азиз, 1860 подписчик дора. Дар таги канали ман мондагиай, ссылкаи канал дар комментария монда мешавад. Касоне ки ссылкаро ёфта наметавонанд, дар номерои Ватсап занг бизанед, ссылкаи канала рӯй мекунам, бибинед. Нархи ин канал 10 000 рублай, срочно фурӯхта мешавад. Ана ҳамин ҳафта агар нафурӯшем, ша коркард мекунем, баъдан қимат мешава ҳамин канал. Барои ҳамин барои шумо як фурсатай. Так, чӣ гуфтаниём? Якчанд суханҳо гуфтаниём барои каналфурӯшо ва барои каналхаро. Чё-то последнее время муроҷиат бисёр шидестае, ки канал фурӯшо основной махинация кардестиянд. Баъди канала фурӯхтан двухэтапный защита зада ва баъдан ҳамин каналҳоро возврат кардестиянд, яъне ки дуздидестиянд канала. Бародарои азиз, аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад, ки илтимос, ҳамин хеле корра накунед. Вақте ки мардак ворен нигаҳ куненда, хитон фикр кунен, дар кресла шитагӣ мисли ма ворен такатаӣ карда меги, хонаи очатай канала мефурӯшӣ, ӯ биродар ба ту бовар мекуна, сума дар картат мегузарона ва ту аз фурсат истифода бурда канала бо пас мегирӣ. Эй беномус, итарӣ намеша охӣ. Ҳамо бародари азиз ба ту ки боварӣ кард, сума ки гузарон, дар ҳаётиш тура дидагӣ нестай. Ҳозир фарзанди падарта бовар намекунанд, ҳамсоя ҷурада бовар намекунанд. Аввай ба тура бовар карда, дар картат сум гузарондай, канала фурӯхтӣ, бо канала возвращать кардестӣ. Илтимос, ҳамин корра накунен. Ма дар як видео рӯӣ кардан ҳамин тариқ парто гуфта, ман напартофтум, барое ки баъд ҷангу ҷанҷол, комментариянависӣ, видеообращение бисёр мешава. Ман ҳамира хостум, ки якчанд калима барои ҳамино, барои дӯстоне, ки ҳамин ошибкара мекунанд: дигар накунен ҳамин ошибкара, ҳамин луқмаи ҳарома нагузаронен, илтимос. Так, дӯстони азиз, подписчикои азиз, касонеда ки каналҳои оригинал дар кор, касонеда ки канал дар корай, занг бизанед. Канали мо чӣ дефекте ки дора, ҳамонора ба шумо мегӯем. Каналҳое ки дефект надора, мегӯем дефект надора. Каналҳое ки чӣ дефекте ки дора, дефектоша мегӯем, та бародаро, чтобы ҳамида шумо розигӣ бошен ва мо ба шумо ҳамина фурӯшем. Боқӣ дар паноҳи Худованд бошен. Худованд аз ҳар якояки мову шумо, иншоаллоҳ, ки розӣ шавад. То видеои оянда бо шумо будам Бахтияри Яван.